салом алайкум дӯстон азиз. Кадоми шумо хона квартираҳои фурӯшӣ дорен, пас ба мо муроҷиат кунед. Навораи мо дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram паҳн мешавад ки ҳар рӯза навор дорем бачаҳо азиз. Омада хонаҳотона профессионали навор мекунем, профессионали монтаж мекунем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. WhatsApp мо дар рӯи экрани шумо, YouTube, TikTok, Instagram дар хизмати шумо. Савдо дар Савдо ТВ дӯстон азиз. Ассалому алайкум дӯстон, мардум, подписчикои ма, созаи хубе интеллигент. Навор кардем, навори хонаи фурӯшӣ арзон дар канали Савдо ТВ. Дӯстон азиз, мо дар Душанбе, нигоҳ кунед. Ҳозира деҳае ки ман медорам бачаҳо, деҳаи Шаҳристон мешава, ана миҷа. Деҳаи Шаҳристон пешина Стаханов мешава бачаҳо азиз. Як хонара навортон мекунем, беҳтарин хона ҳай дӯстон азиз. Хулоса дохили шаҳр дар нархи беҳтарин кардан хай сум дар кор савдош мекунам. ай ҳамиҷа ба дарвозаи Душанбера 300-400 хайна тақрибан 500 метр роҳ масофа дорад дӯстон. ин тараф аз Ваҳдат мием. Аз Ваҳдат мием, прямо мешавад Душанбе. Дарвозаи Душанбе ҳамуҷай. Инҷа дарвозаи Душанбе дӯстон азиз. Хонаи мо дӯстон дар деҳаи Шаҳристон, Шаҳристони Ҳозира, Шаҳристони Ҳозира Стаханови пешина мешава бачако. Стаханови пешина. Ана ҳамин маҳалла. Дар ин маҳалла дӯстон тамоми шароитои зиндагӣ ҳастай, аз ҷумла мактаб, масҷид, садик, хулоса ҷамоат ҳамаш ҳастай. Далши мебарем, аз ду тараф бо нишонтон метем, баъд тамошо кунем бачаҳо азиз. Дар видео лайк кунед, дар канали мо подписатсия кунед, фикротона комментария кунед. Иншоалло ки рақамҳои соҳибхона рӯи экранто мебурояд. Далши маълумот занг зада дӯстон мепурсед. Аз мо навор кардан, аз шумо интихоб кардан, харидорӣ кардан дӯстон азиз. Мерем тарафи хона дӯстон азиз. Дӯстон азиз, аз роҳи калоне ки навор кардем ку 1 километр омадем. 1 километр омадем бачаҳо азиз. Инҷа маҳаллаи Саханов. Яъне ки Саханови пешина Шаҳристони Ҳозира мешава. ин тараф дӯстон роҳ ба сӯи маҳаллаи Дарёбод мешава, агар шунавида бошед. ай ҳами трассаи калон дӯстон 1 километр омадем, чӣ хел шумо шоҳиден. ҳаминҷа дӯстон Даленский район дохил мешава. Не ки хай чӣ хел диден пеши дарвозаи Душанбе дар бародар азиз. Инами деэтажа здани бачаҳо масҷиди панҷвақта ҳай. Масҷиди панҷвақтаи мо ҳай, намо здани деэтажае ки ман навортон кардам. Хонаи мо дар пеш ҳамин мошинае. Ана ҳамиҷа қарор дорад бачаҳо. Нигоҳ кунем бародар азиз, чӣ хел мақсад шароитои хуб, шароитои беҳтарин. Ра ҳама асфалт, бетон кардагӣ. Инҷа латоко, масҷиди панҷвақта, магазин, мактаб, садик, беморхона, хулоса шароити зур ва нархи дастрас бачаҳо медонен. ами мактаби чанд ҷа наздикай? Мактаби 35 дар наздикӣ ҳамин хонае ки ман навор кардам ҳамин ҷа бачаҳо. хулоса шароити беҳтарин барои харид кардан. Далши тамошо кунед, аз пеши хона бо нишон кунед бачаҳо азиз. дӯстон азиз, аз ин тараф омадем. чӣ хеле ки нишонтон додам. анами хонаи мо дӯстон, хонаи фурӯшии имрӯзаи мо. шумо хушрӯ тамошо кунед. Ман ба тамоми нозукиёш мефаҳмонам, мақсад ҳоҷат ба беҳуда омада дидан нашава. ами конкретни харидоро занг бизанед, маслиҳат кунед, бигиред. аввал ҳавлиро бинем, баъд хонаҳоро нишонтон метам бачаҳо азиз. ана ҳамин ҳолат ина дӯстон азиз, нигоҳ кунед. каталоги фасон беҳтарин, шароитои беҳтарини зиндагӣ. бисёриё ов мегем бачаҳо, ов ина марамат. хоб нигоҳ кунед бачаҳо азиз. чӣ хеле ки ман ҳавлиро нишон додастам, обши масоҳати 7 сотиқ замин, дарахтои мевадиҳанда, ҳавли ҳамвор барои огород кардан беҳтарин вариант. оҷа молу ҳолкунӣ ҳамаш хулоса шароити беҳтарин аст. нигоҳ кунед. ина дар инҷа дӯстон 1, 2, 3 дар хона, тагш подвал дабо як хонаи дига мешава. абзора айсар тамошо кунед, баъд ҳамаша нишон метам. 7 сотиқ замин, об свет, бесплатный 24 соат. Ака чӣ хел меган?
бесплатный гуфтем, ами 24 соата хулоса. Сиомра. И хона ака 3.5 ба 4 буд. 3.5 ба 4.5. Ина марда зис барам. 3.5 ба 4.5. Абои фасон каталоги фигура дӯстон. Монтажам хуш кардага. Ина 7.5 ба 4.5 дӯстон. Якм хона буд. Иҷа дӯстон мешавад дуюм хона. Нигоҳ кунед. Хонаи дуюм. Ишам 7.5 ба 4.5 бача азиз. Тамошо кунед. 7.5 ба 4.5. Не. Каталоги фасон, абои зур, линоним. Ами конкретни харидортон занг зам аст як намигиренш. Ами Сауда ТВ дӯстон фақат навор мекунад иншоалло. Ами лайк, поддержка ва поделиться ва подписаться шумо иншоалло ами наворои моро топ мебарора, хонаҳо худо хоҳад савдо мешавад. Дар инҷа дӯстон ина ми ҳолат болора нишонтон метам, баъд подвала бача азиз. Ҷада хонаи сеюма нишонтон метам, баъд подвала. Ина дӯстон маромад. Шаш ба 3.20 бача азиз. 6 ба 3.20. Ина маромад дӯстон. Абоишам фасон хушрӯ 6 ба 3.20. Ина паталога диден? Паталоги хушрӯ. Иҷа тиреза. Плеча тило. ҷои карнизо, ҷои пардо. Ами свет агрион мекунен. Пул тамеҷиқи музика мехона бачака азиз. Хулоса 3.20 ба 6. Хонаи сеюм. Ами қизиқиш да подвалай. Бидунин. Подвала навор кунем бо. Тамошо кунем. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Инҷа ки омадем бача азиз, коридорчаш мешава. Ина кухничаам кунем хубай. Агон карчика пиёз мемонем. Вақти гармида инҷа гарини салқин мешава дӯстон. Свет гузарондагӣ озод дар дохили ҳами подвал бача мегардем. Ина дӯстон азиз, подвалш. Иҷада боша як хона барои зиндагӣ кардан кадам бо. Хонаи салқинак. Ина иҷа мешава обши 4 хона. 3 хона боло, 1 хона подвал. Ина дӯстон азиз маромад. Шкафча дора. Дари фасон. Тиреза. Сенҷа тиреза шай. Потолокш. Ина махай кадиан. ва дӯстон мерем тарафи ошхона ва анҷомхона ва оғил дигарро нишонтон метиҳем. Тамошо кунем, баъд нарха гап мезанем. Иҷа дӯстон хай каровот кардагӣ. Бари хонада бо ҷо дорад дӯстон азиз. Нигоҳ кунем. Бари хона ҷой дорад. Иҷа метавонем ягон иморат кунем бо. Ина ягон иморат дигатонам мекунем. Ана иҷа боша дӯстон мешава тандурхона, ошхона. Тандур. Ина дӯстон
اینمی حالت کرده اینجا. مثلا بگیرینش. اینجا چی میشه عزیز؟ با مسئله بانیاش. اینجا دوستان بانیا. او سویت 24 ساعت دوستان عزیز. در اینجا میشه حجت خانه. یوکرین. این دوستان مسئله حجت خانهش. حسنک. اینجا خیلی حولی. گیردش محکم 4 طرف. اکای صاحب خانه کو بیا اکای سا خب نگاه کنیم بچه عزیز. انا اینجا برای گوسفند خانه بیرونه همی در اهوی کنیم کو بینی گوسفند خانه بیرونه همی در اهوی که این دوستانی طرفش بوجا برو هسته اینجا برای مال هول گوسفند خانه اینمی حالا دوستان خیلی یک آدمایی که مال هول کردن این واریانت بهترینه بچه از میدونین بهترین واریانت اینجا آغل ما بچه برو لیکس کرده این که مال هول ده آمی ها این دوستان فرمای تپه تایور ای بچه ها همین کدومیتون میگیرین اشتاش همین سعودو تیوی را دستگیر کنین سعودو تیوی دوستان لبای خیمینات برای شما میکنم من کیم که جا آمدن نبار کسیم برای شما اینجا چی باشه که با اینجا مرغ خانه و هندوک خانه و کفتر خانه بچه عزیزی نه دیدین جای خرگوش خانه هسته ها همه نشان تیم مردم ده هسته یکو خرگوش بکشیم بخوریم هسته همه رکشتی نه خب بیجا دوستان خواهی نه الچه مرغ و هندوک خلاصه دوستان میریم طرفی نرخ شکه نرخی خونه را عنیق کنیم بعد یا 2 متر ما در جنبه است بولا را نگفتیم این بولا کهدان دوستان عزیز کهدان خانه نشان درخت را خیلی نه اینجا خیرمه های چورمغز های این دوستان درخت های میوه دهنده هم دارم اکای را نرخش چند سوم میگین یا بار دیگه اکای کی اکای صاحب خونه شدین نامی محله را بگین اکا شهرستان حضیره سخنوی پیشینه اینجا در لنس کرایون دخت میشه دشان بدم لنس کرایون انشالله علیشی واریان دارم نه نداره کردیت واریان دارم نه اینی ما گفزن ارزان میکنین انشالله رقمای صاحبخانه روی اکران شما دوستان عزیز و با دانش معلومات باید خرید کردن سوالای ایلاوگی زنگ میزنین مثلا میگیرین یا دوستان پروژه خانه را ببینین یک اینا میخواد پروژه خانه دوستان همین خانه چه خیلی ارزنده با نرخ داره یا کی نداره فکراتون کامنتار یک انسان رقمای صاحبخانه را میگذارم دستش معلومات زنگ بگیرین زنده و سربالا باشه رحمت که ما را دوستان تماشا میکنید